салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. векторай арзон ёфтагием бародаро, солаш 90, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин гази бензин кор мекунад, матоъ коробка ходовоиш созе бародаро. солаш на сум дар коре, бо нархи арзон фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, наша 14500 мега. харидори аниқ боша, бо савдо дора бародаро. илтимос беҳуда занг назанед. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти парраттара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. дигар мошинам боша бародаро, Opel Vectra ҳасташ, солаш 92. сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мотораш навай бародаро, 4 баллони пачка дора, ходав 100%, ягон камбудӣ надора. мотораш состоянияш бениҳоят хуб аст, хеле гуфтем нав, дуд намекунад, масъала намехӯрад. ҳолати беҳтарин дай, краскашам навай бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, наша 27000 сомон мега. харидори аниқ бошад, биям мегам мошина ай пешбина ҳайкина махрӯша савдо мекунем назди мошинда. касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти парраттара ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. бародароне ки карандо пурсидагӣ буда, якта ёфтагием, солаш 96, сӯзишвориш дизел, кузов внедорожный, объем 2, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро чихели наворда мебинед, состоянияш хубай. матоъ коробка ходовои соз, задагӣ пусидагӣ надора. танҳо ҳуҷҷати солонаш бояд шидагай бо савдо мешавад ба хотири ҳуҷҷатош. мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав, наша 30000 сомон мега. чихеле гуфтем бо муомила дора. бародарони харидор барои маълумоти дигарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти парраттара аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки мусо пурсидагӣ буда, якта ёфтагием, солаш 96, сӯзишвориш дизел, кузов универсальный, объем 2.9, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро радной краска, авария кардаги нестай, 4 баллони нав дора, аккумуляторашам навай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Рашт, наша 38000 сомон мега. бо харидори аниқ боша савдо мешавад. чихеле мебинед бародаро, состоянияи мошин намихелай, находуад, ҷошта завардид мешавад. бародароне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед, маълумоти парраттара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ваз 2107 ҳастад бародаро, солаш 98, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 06, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро гази бензин кор мекунад, матоъ коробка ходовои соз, солаш на сум дар коре, ба ҳамин хотир арзон фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, наша 12500 мега. бо харидори аниқ боша савдо ҳам мешавад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти парраттара аз соҳиби мошин дастрас кунед.
мошини навбатии бародаро Opel Astra F караван аст, яъне каравани простой, солаш 96, сӯзишвори газу бензин, кузов универсални, объем 1.6, коробкаш механик. Мошини бародаро 6 моҳ ҳуҷҷат дора, мато коробка ходовии шамсӯза. чиҳеле ки мебинед камтар бамперу пешвардар, краскош хестагӣ, дигар ягон камбинӣ надора. қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша 28 000 сомон гуфта истода бо муомила дора. бародароне ки харидор ҳастед, метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шумо роҳои мошин, хона, замин, квартира барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешраи мо аст. хайр то наворҳои оянда.